видеонавори мазкур бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии иттиҳодияи маъюбон меҳрбахш бо ҷалб намудани мутахассисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии молиявии ҳукумати Швейтсария омода гардидааст. ҳолати фавқулода ҳар лаҳза метавонад рух диҳад. муҳим он аст ки донем ки барои нигоҳ доштани ҳаёт ва саломатии худ кадом амалҳоро иҷро намоем. навори мазкур барои шахсони дорои маъюбият яъне ношунавоён таҳия шудааст. мақсади он тавсияи амалҳои бехатар ҳангоми сӯхтор мебошад. ором бошед ва воҳима накунед. воҳима шуморо аз дуруст фикру рафтор кардан боз медорад. асбобҳои барқиро хомӯш кунед. дару тирезаҳоро маҳкам пӯшед. дастрӯймол ё рӯймол ва ё остини либосатонро нам карда ба даҳону биниятон ҷафз карда нафас кашед. агар дуди сахт ба вуҷуд ояд, кӯшиш кунед ки чорпоя ё хазида ҳаракат кунед. ҳар қадар ба фарш наздиктар шавед, ҳамон қадар оксиген зиёд ва ҳарорат паст мешавад. кӯшиш кунед ки ба сӯи баромадгоҳ аз роҳе ки дуд камтар аст ҳаракат кунед. дар хотир доред, баъзе биноҳо минтақаи бехатар доранд. минтақаи бехатар барои шахсони дорои маъюбият пешбинӣ шудааст. пешакӣ оид ба ин гуна минтақаҳо маълумот гиред. агар имкон бошад, дарҳол тавассути занги видеоӣ ба шахсе ки ҳарф мезанад ва забони ишораро медонад занг занед ва ба онҳо бигӯед ки чӣ ҳодиса рӯй дод, дар куҷо ҳастед ва хоҳиш намоед ки ӯ бо телефони 112 занг бизанад. оташи баландро мустақилона хомӯш накунед. ҳангоми сӯхтор аз лифт истифода набаред. тугмачаи огоҳкунандаи сӯхторро пахш кунед, то ҳамсояҳо аз ҳолати фавқулода бохабар шаванд. кӯшиш кунед то кори наҷотдиҳандагонро душвор накунед. дар минтақаи бехатар интизори ёрӣ нишинед. пеш аз ворид шудан ба ҷойҳои ҷамъиятӣ ба назди корманди ин муассиса равед ва ба ӯ корти худро бидиҳед. дар ин корт маълумот дар бораи шумо, ном, маъюбӣ, гурӯҳи хун ва рақами шахсе ки дар ҳолати фавқулода бо ӯ тамос гирифтан мумкин аст оварда мешавад. дар хотир доред, бехатарии шумо аз амалҳоятон вобаста аст. ба ҳолатҳои фавқулода омода бошед. ҳангоми ҳолати фавқулода дар хона маҷмӯи доруҳо ва халта барои ёрии аввалияро нигоҳ доред. ором бошед ва мувофиқи нақша амал кунед. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.